Сабрина ҳастам. Иштирокчии марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019. Зуҳурова Сабрина, зодаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух, 23 сола, қад 1,75, модели байналмилалӣ, шавқ, сайру саёҳат, ҳунар, пухтупаз ва ороиши рӯй. Агар хоҳед ки ба Зуҳурова Сабрина овоз диҳед, рақами 19-ро ба ҷои матни паёмак барчида ба рақами 5021 равон созед. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намоед ва ба тарафдории иштирокчии писандидаатон овоз диҳед. ман дар шаҳри Хорух ба дунё омадам ва айёми кӯдакии ман дар шаҳри Хорух гузаштааст. мактаби миёнаро дар шаҳри Хорух дар мактаби таҳсилоти ҳамагонии рақами 9 таҳсил менамудам ва баъди хатми мактаб ман ба шаҳри Душанбе кӯчидам. ман аз кӯдакиам ҳавас медоштам ки модел шавам ва дар вақти мактабиам низ дар бисёр озмунҳо иштирок намудем, яъне дар озмунҳои ғунчаҳои санъат ки байни хонандагон баргузор гардида буд, ман дар онҳо иштирок намудам. баъди хатми мактаб боз дар донишгоҳ ҳам бисёр КВН-ҳо байни донишҷӯён, байни факултетҳо баргузор мегардиданд ва ман ҳамчун яке аз иштироккунандагони фаъоли донишгоҳ будам ва дар донишгоҳ низ дар бисёр озмунҳо байни донишҷӯён баргузор гардид ва дар мобайни факултетҳо ҳам бисёр озмунҳои зебоӣ ва ба мисли КВН ва дигар озмунҳо гузаронида шуданд ва ман ҳамчун яке аз иштироккунандагони фаъоли ҳамин озмунҳо ба ҳисоб мерафтам. дар оиламон мо бо ҳамроҳии бибимон 6 кас ҳастем, яъне падару модар, апаю хоҳари ман ва модаркалонам. модаркалони ман яке аз бофандаҳои машҳури ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад ва ҳамаи кору фаъолиятҳое ки дар дохили дукони дузандагӣ ва ё мегзаронанд, яъне ҳамчун филми документалӣ ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико роӣ карданд ва аз сабаби оне ки модаркалонам ҳамаи корош дар сатҳи баланд буд, ӯ дар дукони бофандагиаш тамоми духтарои ҷавонро ҷамъ менамуд ва ба онҳо тарзи бофтани ҷуроб ва дигар чизҳоро яъне ёд медоданд. ман ҳунари бофандагиро аз модаркалонам омӯхтам ва дар оянда нақша дорам ки либосҳои миллиро бо тарзи бофандагӣ яъне ба шаҳрҳои дигар муаррифӣ намоям ва дар вақти конкурсҳои ҷаҳоние ки мо иштирок менамоем ва ҳамон бофандагиро мо дар озмунҳои байналмилалӣ дар сатҳи муосир нишон медиҳем. озмунҳое ки ман дар онҳо иштирок намудам ин аз дохили ҷумҳурӣ сар шуда буданд. аввалин озмуне ки ман дар он иштирок намудам ин чеҳраҳои нави пойтахт ки аз тарафи ресторани Умар Хаём баргузор гардид иштирок намудам. дар ин озмун ман ҷоизаи мисс Очарованиеро соҳиб гаштам, чун ман дидам ки фаъолияти ман дар соҳаи моделӣ рушд ёфта истодааст. ман тасмим гирифтам ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ низ иштирок намоям. масалан дар шаҳри Ереван ҷумҳурии Арменистон, дар Ӯзбекистон ҷумҳурии Халқии Чин ва дигар шаҳрҳо иштирок намудам. дар шаҳри Ереван ман дар озмуни топ модел СНГ 2018 иштирок намудам ва дар ин озмун фақат давлатҳои СНГ метавонистанд иштирок намоянд. аз байни ҳамаи иштироккунандагон ман ҳам бо сари баланд ҷумҳурии азизамонро муаррифӣ намудам ва соҳиби ҷоизаи мисс Зрительских симпатий гардидам. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошкент ман дар озмуни Miss Union Fashion иштирок намудам. дар ин озмун ман соҳиби ҷои аввал гашта аз тарафи жюриҳои байналмилалӣ соҳиби тӯҳфаҳои бисёр ва давлатномаҳое ки дар оянда ман метавонам бо онҳо дар соҳаи моделӣ
кору фаъолият намоям ба яке аз конкурсҳои умумии ҷаҳоние ки дар ҷумҳурии халқии Чин баргузор гардид иштирок намудам. Дар ин озмун ташкилкунандагон ва ҳамчунин жюриҳо на танҳо зебогии духтаро, балки тарзи рафтори онҳо, тарзи гапзании онҳо, яъне духтаро бо чанд забон гап мезананд, кадом донишгоҳҳоро хатм намуданд, яъне соҳаи туризмро низ хеле сахт меқабиданд. Ва дар ин озмун ман соҳиби ҷои 4 ва номинатсияи Miss Sunshine гардидам. вақте ки ман дар сомонаҳои интернет рекламаҳоро оид ба озмуни лоиҳавии зебосанам дидам, ман тасмим гирифтам, ки дар озмуни ҷумҳуриявӣ ҳамон иштирок менамоям ва албатта худро месанҷам. чун дар шаҳри Душанбе боғҳои зебо бисёр ҳастанд, ман ҳар саҳар барвақт хеста пеш аз ба кор рафтан, яъне ба машқҳои пагоҳирӯзӣ машғул мешавам. ва баъзе вақтҳо мешавад, ки ман машқҳои пагоҳирӯзиро дар боғҳои шаҳри Душанбе яъне машқ менамоям. баъди анҷоми машқ ман ба тайёр намудани хӯроки субҳона машғул мешавам ва пас аз он ман ба кор меравам. акнун ман аз машқи пагоҳирӯзӣ омадам ва тарзи тайёр намудани хӯроки субҳонаро ба шумо нишон медиҳам. ҳозир ман ба шумо тарзи тайёр намудани ширчои бадахшониро нишон медиҳам. яъне маҳсулотҳое ки барои тайёр намудани ширчой ба мо дар кор ҳастанд, ин об, чои қоқи сиёҳ, намак ва шир мебошад. аввал мо обро меҷӯшонем, баъд ҳозир обмон ҷӯшида истад. баъди ҷӯшидани об мо чои қоқро меандозем. баъди оне ки чои қоқ қатъи об ҷӯшад, мо ширро меандозем ва баъди 5 дақиқа мо намакро бо табъи худамон меандозем. баъзе нафарон барои болаззат шудани ширчой чормағзро низ илова менамоянд ва ман ҳозир барои болаззат намудани ширчой маскаро илова менамоям. омода шуд. барои болаззат шудани ширчой ман маскаро илова менамоям. баъд аз тамом намудани хӯроки субҳона ман барои ба ҷои кор рафтан омодагӣ мебинам. ба фанҳои алгебра ва математика шавқу рағбатам хеле зиёд буд. баъд аз хатми донишгоҳ ман ба ҷамъияти савомии кушодаи Оренбург ба кор дохил шудам. дар ҷои кори мо мизоҷон хеле бисёр аст ва мо бояд бо ҳар як мизоҷ хушмуомилона ва бо чеҳраи кушод рафтор намоем ва ҳар як мизоҷонро бо чеҳраи кушод яъне пешвоз гирем. дар бонки мо на танҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дигар шаҳрвандо, яъне шаҳрвандои хориҷӣ ҳам рафтуомад хеле зиёд доранд.
нисфи рӯзии ман дар ҷои корам мегузарад, ман хӯроки нисфи рӯзиамро дар қаҳвахонае ки наздик ба ҷои корам ҳаст истеъмол менамоям. Асосан ман хӯрокҳои парҳезиро истеъмол менамоям. عادتاً ما خوراک نصف روزی را با همراهی همکارم آیشه و قهوه‌خانه‌ای که به جای کار ما نزدیک است می‌بریم. همکاری من صبرینه، ما طول 4 ماه می‌شود با او همکاری داریم. او در کار خیلی استوار است، دختری با تمکین است. صبرینه بسیار از من آماده کردن خوراک‌ها، آماده کردن شیرینی‌ها را از من پرسان می‌شود. من با او آماده کردن یک چند نمود خورش‌ها، یک چند نمود شیرینی‌ها را به او نشان دادم و او در وقت خولگی شنبه یک شنبه که وقتی استراحت ما است، او پخته در خانه‌شون، بعد روز کاری، روز دوشنبه روز کاری هست، آورده به من نشان داد چیزهای تیار کردگی خود را از عهده این چیزها را او میبراید. چون من مدل هستم و در بسیار کنکورس‌های جهانی اشتراک می‌نمایم، ورزش در زندگی من خیلی مهم میباشد. من در تالار ورزشی 2 ساعت مشق میکنم. اگر من در آزمون لایحه‌ای زیباسندم 2019 شاهجایزه را به دست بیارم، من همین مبلغی به دست گرفتم را برای پرداخت حق اعضایی کنکورس‌های جهانی پرداخت می‌نمایم و جمهوری عزیزمان را در آزمون بین المللی که در سطح خیلی هم بلند می‌گذرد معرفی می‌نمایم. من آرزو دارم که یک عائله را برپا نمایم که نمونوی باشد و همچون بیبیم یک مادر مهربان فرزندانم شوم. تماشابینان عزیز، اگر هنر و مهارت من به شما پسند آمده باشد، به طرفداری من آواز دهید. زهورова Сабрина, зодаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хорух. Агар хоҳед ки ба Зуҳурова Сабрина овоз диҳед, рақами 19-ро ба ҷои матни паёмак барчида ба рақами 5021 равон созед. рӯйхати рақамҳои иштирокчиёни марҳилаи сеюми озмуни ҷумҳуриявии зебосанам 2019 чунин аст. шумо метавонед рақами дилхоҳ иштирокчиро гирифта ба рақами кӯтоҳи 5021 равон намуда ба тарафдории ӯ овоз диҳед.